истиқлолияти давлатӣ неъмати бебаҳо буда таҷассумгари мақсаду маром ва орзуву ормонҳои тамоми мардуми Тоҷикистон мебошад. ассалому алайкум ҳамватанон, тамошобинони азиз. имрӯз бошад мо бо якчанд донишҷӯи факултети сохтмон ва меъморӣ донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ суҳбате дорем ки дар мавзӯи моҳияти истиқлол. шуморо ба суҳбат хушомадед мегӯям. мешуд ки вобаста ба мафҳумҳои истиқлол ва соҳибихтиёрӣ андешаҳои худро баён мекардед. пеш аз ҳама шукри истиқлолият ва оромию тинҷии давлати худ менамоем. ин сол чуноне ки ба ҳамагон маълум аст 29 солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамагон бо як шӯру шаҳомати хоса ҷашн гирифтанд. истиқлолият ба мо бисёр имкониятҳо фароҳам овард. хусусан яке аз дастовардҳои даврони истиқлолият барои ҷавондухтарон ва ҷавонписарон ба дилхоҳ донишгоҳу донишкадаҳо дохил шудан мебошад. имрӯзҳо бошад ҷавондухтарон бевосита метавонанд тариқи маркази миллии тестӣ ба донишгоҳҳо дохил шаванд ва таҳсили худро идома диҳанд. баъди ба даст овардани истиқлолият мо ба дастовардҳои хеле зиёде сазовор гаштем. мо шукрона аз он мекунем ки халқи тоҷик истиқлолияти давлатии худро ба даст овард. баъди ба даст овардани истиқлолият мо ба дастовардҳои хеле зиёд ноил гаштем ва истиқлолият ин худ дастоварди пурарзиш ва муқаддастарин мебошад. ва баъди ба даст овардани истиқлолият мардуми мо рӯ ба инкишоф ниёд ва асосан давлати мо ҷавононро дастгирӣ кард ва ҳоло бошад баъд аз 29 соли ба даст овардани истиқлолият давлати мо хеле ободу зебо шуда ва мо умед дорем ки дар оянда боз ба дастовардҳои боз ҳам зиёдтар ноил мегардем. халқи мо шукрона аз истиқлолият карда ҳамавақт сарҷам ва ягона мебошад. истиқлолият худ шарафу номуси ватандорӣ ба шумор меравад. ман аз худи ман моҳияти истиқлолиятро дар он мебинам ки чӣ тавр давлати мо гулгулшукухон гашта истодааст ва дар фазои ободу осуда чӣ тавр мо зиндагӣ карда истодаем. чӣ тавре ки ба ҳамагон маълум аст ҷумҳурии Тоҷикистон 9 сентябри соли 1991 истиқлолияти давлатӣ ба даст овард ва ҳар як фарди истиқлолият барои ҳар як фарди тоҷик ин шиносномаи вай ба шумор меравад. андешаи худро дар мавриди ҷавонон дар замони истиқлолияти давлатӣ баён мекардед. аз ҷумла аз саршавии истиқлолият то ба имрӯз мо бо дастовардҳои гуногуне ноил гаштаем. аз ҷумла сохтмони нерӯгоҳҳои барқи обии Сангтуда 1, Сангтуда 2 ва инчунин ба истифода додани 2 агрегати нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва роҳҳои мошингарди Бадахшон ва нақби Истиқлол ин ҳама аз дастовардҳои истиқлолият мебошад. ба дастовардҳои истиқлолият саҳми беандозаи пешвои муаззами мо саҳми беандоза гузоштааст ва мо ҷавонон имрӯз шукрона аз он менамоем ки дар чунин фазои ободу осуда умр ба сар бурда истодаем ва яке аз дастовардҳои беҳтарине ки дар даврони истиқлолият ба вуҷуд омадааст ин 6 ноябри соли 1994 қабули конститутсия сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. мо ҷавонон имрӯз шукрона аз он менамоем ки дар чунин фазои ободу осуда умр ба сар бурда истодаем ва ба ин ҳама ғамхориҳои беандозаи пешвои миллатамон мо ҷавондухтарон ваъда медиҳем ки ҷавобан ба ин ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ мо ваъда медиҳем ки боз ҳам дар ободонию зебогии диёри азизамон саҳми беандозаи худро гузорем. шахсан ман соли 2019 тариқи маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба яке аз донишгоҳҳои бо нуфузи кишварамон дохил шудам ва таҳсилро идома дода истодам. ман истиқлолиятро дар озодӣ ва ваҳдати миллӣ, сулҳу оромии осудагии давлатамон мебинам. албатта анамон азму иродаи қавии миллати тоҷик буд ки иттиҳоду сарҷамӣ нангу номуси миллӣ буд ки тавонистем ба ҳадафҳои миллӣ дар самти энергетика мо истиқлолият ба даст овардему муваффақ гаштем.
дар бораи истиқлолият ва моҳияти истиқлолияти донишҷӯён дар ин ҷо суханҳои хубе гуфтанд. Ман боз гуфтанӣ ҳастам ки дар тӯли 29 соли истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон ба кадом дастовардҳои бузурге ноил гашт. яке аз стратегияҳои миллии ҷумҳурии тоҷикистон ин баромадан аз бумбасти коммуникатсионӣ буд ки ба фикри шахсии худам тоҷикистон аз ин стратегия, аз ин масъалаи бузурги баромадан аз бумбасти коммуникатсионӣ баромада истодааст. пеш аз ҳама шукргузорӣ аз истиқлолият мекунем ки мо истиқлолиятро собиқро ба даст овардем. Истиқлолиятро мо ба даст овардем, аммо гуфтанӣ ҳастам ки ҳангоми истиқлолиятро ба даст овардан миллати мо ба мушкилӣ дучор шуд. мо донишҷӯён ҳангоми ба истифода додани якумин агрегати нерӯгоҳи обии барқии Роғун иштирок карда бо тантана онро ҷашн гирифтем. худи пешвои миллат дар бисёр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон рафтанд ва садҳо иншоотҳои бузурги саноатиро ба истифода доданд. маҳз истиқлолият буд ки мо ҷавонон метавонем дар дилхоҳ донишгоҳҳои ҷумҳурӣ ва ғайр аз ва хориҷа таҳсил намуда барои пешрафти давлати соҳибистиқлоли худмон саҳми худро гузорем. ман аз даврони мактабӣ орзу доштам ки ҳамчун сохтмончӣ дар донишгоҳи техникии Тоҷикистон таҳсил намуда баъд аз он як мутахассиси пешрафтаи ҷумҳурӣ шуда барои пешрафти ва ободонии ҷумҳуриямон саҳми худро гузорем. моҳияти аслии истиқлолиятро дар чӣ мебинед? маҳз истиқлолият буд ки мо ҷавондухтарон тавонистем ки аз ҳама канору гӯшаи мамлакат ба донишгоҳҳои олии касбӣ ҳуҷҷатҳои худро тариқи маркази миллӣ таъсис бурда ва ҳоло бошад дар донишгоҳҳои олии касбӣ омӯхта истодаем ва худи ман шахсан аз хурдӣ орзу доштам ки ба донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Сайфиддин Осимӣ факултети сохтмон ва меъморӣ ва ихтисоси геодезия ва хайтасоз супурда дар ин ҷо барои муҳандис шудан дар ин ҷо таҳсил намоям. ва ҳоло бошад ман дар факултети сохтмон ва меъморӣ таҳсил карда истодам ва аз ихтисоси худ дар ихтисоси худ мо бо бисёр асбобҳои геодезӣ ҳаррӯза бо бисёр асбобҳои навини геодезӣ шинос шуда истодаему бо онҳо кор карда истодаем ва оянда кӯшиш менамоем ки то ки дар соҳаи сохтмон як кадри хуб шавему дар боз ҳам ободу зебо гардидани Тоҷикистони азизи хеш саҳми худро гузорем. мо ҷавонон дар оянда дар соҳаҳои иҷтимоию иқтисодӣ ва илму фарҳангӣ бояд кору фаъолият намуда ин соҳаҳои ҳаётан муҳими кишварро бояд рушд диҳем ва масалан яке аз соҳаҳои муҳим ин сохтмон мебошад ва ҳоло мо агар дар кӯчаҳои пойтахт агар қадам занем мо биноҳои зебо баландошонаро мебинем ки инҳо низ бевосита аз истиқлолият вобастагӣ дорад. ин ҳама аз истиқлолият вобастагӣ дорад, чунки муҳандисони соҳаи сохтмон дар даврони истиқлолият имконияти таҳсил карданро пайдо карданд. дар баробари соҳиб гардидани истиқлолияти давлатӣ вазифаи ҳар яки мо дар ҷомеа васеъ гардида ба мо муяссар шуд ки давлати мо ба сӯи ҷомеаи демокративу дунявӣ қадамҳои устувор гузорад. ҳоло ки ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари соҳиби истиқлол эътироф шудааст, мо бояд мисли ангушони як даст ва ҳамчун фарзандони як модар амал намуда дар бунёди Тоҷикистони навин саҳми худро гузорем. тамошобинони азиз, як чанд суҳбате буд бо донишҷӯёни факултети сохтмон ва меъморӣ
донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Академияи Муҳаммад Осимӣ. Хайр сарбаланду хонобод бошед. Дар ҳамин ҷо суҳбат хотима мевад. Бароятон беҳтарин хушӯи зиндагиро таманно доред.